салому алайкум. дар дунё нафароне ки дар ҳақиқат мард бошанд хело каманд. қаҳрамони имрӯзаи мо чӣ гуна мард буданро нишон медиҳад. марди мардон. баъде аз олам гузаштани шавҳарам ташвишҳои рӯзгор пурра ба ман монд. духтари калониамро қарз гирифтаму ба шавҳар додам ва шароитамон хело вазнин шуд. инчунин ман боз 3 духтари ба воя расида доштам. вақте ки ба духтари дуюмам хостгорон пайҳам меомаданд, пайваста хостгоронро ҷавоб медодам, зеро аз тӯи аввалинам то ҳол қарзҳои боқимондаро пардохт накарда будам. рӯзе ману духтари дуюмам ба бозор рафтем. аз бозор баромада мошинро боз доштам. наздамон мошини жигулӣ омада истод. вақте ки мо аз он ҷо мерафтем, ронанда пурсид: духтаратро ба шавҳар медиҳед? гуфтам наметавонам. фаҳмондам ки ба наздикӣ бо қарз духтари калониамро ба шавҳар додаам. ронанда моро дар назди дари хонаамон фаровард. рӯзи дигар ба хонаи мо хостгор омад. ин зани ронанда буд. ман хуб фаҳмондам ки ҳоло ӯро ба шавҳар дода наметавонам. шароитамон имконият намедиҳад. зан баромада рафт. пас аз як рӯз худи ҳамон ронанда ба хостгорӣ омад ва гуфт: дирӯз занамро беҷавоб фиристодед. имрӯз худам омадам. аз омадани ман дар оила касе хабар надорад. шумо низ ба касе нагӯед. илтимос духтаратонро ба мо диҳед. ман худам ҳамаи ташвишу хароҷотҳоро мекунам. фақат ин суханҳо дар ин ҷо бимонад. ман дар хиҷолат мондам. ронанда боз чанд маротибаи дигар ба хона омад. ниҳоят моро розӣ кард ва занашро боз ба хостгорӣ фиристод. мо ба хостгорон розигӣ додем. ҳамаи хароҷотҳоро ҳатто то гӯгирд ронанда худаш кард. мо аз худамон чизе хароҷот накардем. ҳатто вақте ки мебелиро гирифта ба хонааш фиристод, ба назар чунин менамуд ки ман фиристодам. ҳамон маслиҳатҳои пешина ҳамчун сир боқӣ монданд. аз ин ба ҷуз ману духтарам касе огоҳ набуд. ҳатто домодам. кори Аллоҳро бинед, чӣ гуна барои осон аст. тӯи духтарам хело зебо гузашт. аз касе як дирам ҳам қарз нагирифтам. ҳоло духтарам соҳиби 4 фарзанд аст. ҳар боре ки кӯдак таваллуд мекард, хусураш ба ман пул мемонд. ба ҳамин пул тӯҳфа гиред, мегуфт, то маро озор надиҳад. алҳамдулиллоҳ, ҳамаи духтаронамро ба шавҳар додам. худои ронандаам чанд сол пеш аз ин олам рихлат кард. дар ҳаққи онҳо чӣ қадар дуо кунам, ҳамон қадар кам аст. парвардигоро, маконашро биҳишт ва қабрашонро гулзор гардон. худоям дар ин дунё мушкилии маро сабук кард ва дар рӯзи қиёмат саволу ҷавоби ӯро сабук гардон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.